Ака курси рубл мехеста боша оянда илтимос ҷавоб деҳ. Не бародари азиз, вақте ки просмотрот топ дан ҳар рӯз не ки видеоот пул кор намекунад. Яка писаро ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешаванд. Гирён монед амун программаро баъд истифода кунед. Дар Федератсияи Россия монетизатсияи ютуба киштан барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ма дар як мавзӯе суҳбат мекунам ки бисёре аз шумо савол пешниҳод мекунед. Оё роҳҳо миёни Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон баста мешаванд ё ин ки не? Яъне ки парвозҳоро дар назар дорем. Чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон 4 ширкати русӣ парвозҳои худша ба анҷом мерасонанд. Ширкати Уральский авиалинии, Ютер, Северный ветер ва Сибир. Айни ҳол мутаассифона аз 4 ширкате ки мо номбар кардем, аллакай як ширкаташ парвозҳои худша ба Ҷумҳурии Тоҷикистон қатъ гардонид. Яъне ки парвозҳои ширкати ҳавопаймоии Сибир S7 ба Ҷумҳурии Тоҷикистон қатъ шидагиянд. Ва 3 ширкати боқимондае ки ҳаст, айни ҳол парвозҳои худшона идома додестиянд ва оиди қатъ гардонидани парвозҳо и 3 ширкати боқимондаш ягон маълумот додагӣ нестанд ва ягон чизам гуфта шидагӣ нест. Як чизи дигара ба ҳамаи шумо ёдовар месозум, касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки виезчон ба Федератсияи Россия кушода ҳаст ё ки не. Рақамҳои WhatsApp да муроҷиат кунед, проверка мекунад ки депорти шумо кушодаа ё ки маҳкам. И буд охирон ахбороте ки официально ба ҳама пешниҳод кардагиянд оиди парвозҳо. 4 ширкати русӣ, чӣ хеле ки гуфтем, якташ парвозоша қатъ кардагия ва боқимондаш парвозҳои худшона идома додестиянд. Дар оянда маҳкам мекунанд ё ки не, иншааллоҳ чизе ки шид нашид, мо ҳатман ба шумо видео мекунем, пешниҳод мекунем. Видеоҳои моро ба ҳамин хотир ҳамарӯза тамошо кунену дастгирӣ кунед. Баҳори зебо нависонда: якай Сорбон билет доштум, ай душанбе гардондам, суми билета надодестанд, ай каса чӣ кор кунем? Барои чӣ надодестанд? Агар ки причинаш аз ҷониби ҳамун ширкат боша, ҳатман суми шуморо возврат мекунанд ё ки рӯзи парвозтона ба дигар рӯз мемонанд. Вале агар причинаш аз ҳисоби худат боша, виездат маҳкам боша ё ки депорт бошӣ, и ягон алоқамандӣ надора ба вай. Ромик нависонда: салом алейкум, ака як кӯдак дошта бошӣ ва 28 сола бошӣ, мебаранд хизмат ё ки не? Не бародари азиз, дар синни соли 28 солагӣ ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. Яқубов нависонда: салом алейкум, ака ма синфи 11 хондесам. Уже моҳи январ 18 сола шидам. Баъд хизмати ҳарбӣ чӣ хеле мешавад? Дар ҳоле ки моҳи май да ту мактаба буд кардӣ, аллакай дар призифи тирамоҳӣ тура ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд. Шортс нависонда: омади моҳи шарифи Рамазон муборак. Ҳазор раҳмати калон, худованд кунад ки ба моҳи Рамазонам моро бирасона ва худованд қувватмон бута ки хуб рӯзадорӣ кунем. Ба ҳамаи шуморо муборак бошад. Насим нависонда: ака курси рубл мехеста боша оянда, илтимос ҷавоб деҳ. Иша намедонам, ман пеши худам ҳечи гуфта наметавонам, лекин Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамарӯза эълон кардааст ки то ҳол беқурбшавӣ идома дорад ва боло рафтанаш дар назар нест. Хайриддин Бобозода нависонда: фейсбук маҳкам шуда намешава, роҳаш нест, акай юрист. Дар Федератсияи Россия монетизатсияи ютуба киштан, фейсбука маҳкам кардан, тиктока маҳкам кардан ва касое ки мехоҳанд аз ин сайтҳо истифода бубаранд, чӣ хеле ки гуфтем, программаи VPN ай Play Market телефонтон скачат кунед. ҳамун программаи VPN странаша Китай ё ки Япония ё ки Америка интихоб карда бимонед, гирён монед амун программаро баъд истифода кунед. Метавонед ки ба ҳамаи маълумота бирасонед ки яктаи аз Play Market-он VPN скачат кунед ва ҳамун программаро пас яъни гирён монеду истифода кунед. Ягон зарар надорад, ягон суми шуморам расход намешавад.
макол нависонда тоҷико гиҷое ки раванд азоб мекашанд иқа тақдири тоҷико сахт буда худованд тинҷӣ амонӣ тиҳад илоҳим ранги пешина худованд баргардонад арзонӣ шаваду тинҷӣ шавад инам як имтиҳони худованд аст кани бандаҳом дида тоба мекунанд ё ки роҳҳои заминии Россия кай кушода мешавад шаҳри Самара ва ҷанг қиматию кашокашӣ мебиёрад ҳар чизе ки мешавад шигрона кардан дар корай ва аз худо умед дорем ки ҳамаш тинҷ мешавад хуб мешавад ва ҳамеша тарафдори сулҳу амонӣ ҳастем. Билолҷон Аҳмадов нависонда салом алейкум ака фаҳмидем яка писарора хизмат мебаранд роста ё ки не бародари азиз яка писаро ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешаванд ва аз даъват ба хизмат озод мебошанд. Аслан нависонда салом алейкум ака ман дар шаҳри Санкт-Петербург кредит дорам ба Тоҷикистон рафта метавонам ака ё ки не илтимос ҷавоб диҳед агар кредитат маблағи калон набоша бале бародари азиз агар миллион боша мутаассифона намешавад ва маблағи хурд боша метавонӣ адал шишам аз ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон пардохт кардан мегирӣ. Раҳимов нависонда салом алейкум ака ман регистратсия гирифтам то чанд муддат вақт дорам барои патент кардан ҳар як шаҳрванди хориҷие ки вориди Россия мешавад вай дар муддати 30 шабонарӯз бояд патенти худша дастрас кунад дар муддати 30 шабонарӯз агар шумо патентона дастрас карда ки натонед баъд аз 30 шабонарӯз зиёд кишид 10,000 рубл ҷарима меспорен ва баъд аз сари нав ҳуқуқ дорен ки ҳуҷҷатҳои худтона пешниҳод кунед ба ҳамин хотир ира ба назар бигирем форатон ки 10,000 рубл штраф наспорен аз рӯзе ки шумо ворид мешен аз пайи ҳуҷҷатҳои худтон бошен яъне ки регистратсиятона турӣ кунед ва дар ҳол аз пайи патентон бошен. Амонулло Шамсов нависад тез видеока ака жда дорам видеора гап нест бародари азиз мо ҳарчи кӯшиш карда ҳар рӯз видео кардастем ва ҳар рӯз хабарҳои нав ба шумо расонидастем. Абдумалик нависонда салом брат мегӯ монетизатсия мурд просмотрот хестай муборак шава ирам як пешравие бале рост мегӯ бародари азиз ирам як пешравие ҳам камтарак абид не барои чӣ барое ки вақте ки просмотрот топ даҳанд ҳар рӯз не ки видеоот пул кор намекунанд хеле мегзара ин рӯзорам ҳамаш паси сар мешава бепулам камтар хизмат кардан хубай ба халқ ин қадар вақт кӯшиш мекардем ки фоидамон раса вале имрӯз ака ютуб пул наметия гуфта кору фаъолията бас кардани нестем иншааллоҳ ки ҳамаш хуб мешава бародар ҳазор раҳмати калон барои суханат ва раҳмат касое ки тамошо мекунед дастгирӣ мекунед моро. Шоймардонов Меҳроб нависонда акай Сорбон салом программара дар навори дигар нишон деҳ номшам худшам дар интернет мезанам намеброя ӯ программара дар Google поиск натиен Play Market телефонтон бидроен просто ба англисӣ VPN инами се ҳарфа бинависен дар онҷа меброя кадомиша ки скачат кунен ҳичи гап надора ва программара гирён бимонен ҳатман баъд сайтҳоро истифода баред. Як каси дигар нависонда салом акай Сорбон илтимос ба ин саволи ман ҷавоб гӯед агар ман ду кӯдаки навзодро дар номи худам кунам аз хизмат озод мешавам бале агар ки бо тариқи ҳалномаи суд официална шумо фарзандхонӣ кунену мақсад ба номи худтон мегзаронен кӯдакора аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мешавед. Бародарони азиз ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем ва то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.